ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз чоршанбе санаи 3 августи соли 2023 дар бораи қурби асъори миллию хориҷӣ бар шумо маълумот медиҳем. $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар ба 1096 сомониву 9 дирам ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1185 сомонӣ. дӯстони азиз, дар зери наворо лайк монеду дигарро ҳам бохабар шавад, зеро ки лайки шумо тақсими наворҳои мо мегардад. Ва хабари баъд ин аст ки 1000 рубли русӣ баробар ба 114 сомониву 30 дирами тоҷикӣ мебошад. бар ҳар яки мо шумо маълум аст рӯз то рӯз қурб, яъне ки курси рубл ва ҳамчунин доллару евро поён рафта истодааст. умедворам ки ба зудӣ ин мушкилӣ ҳал мешавад ва қурбҳо низ боло мешавад ва ин коре ки дар муҳоҷират карда истодаем бар фоидаи мо шумо мегардад иншоалло. хуб дӯстон, дар зери навор лайк ва ба канали мо подписатсия карданро фаромӯш накунед. меҳнатҳои моро низ қадр кунед. саломат бошед.